Эҷу худ фасон менам берун мебарам ку ята мебинам, ята мегирам да берун ки ҳамин сол моҳ ман шу менам на. Куҷо он косаву он косагардон ҷавони ра о се сол шуд мурӯз ман баҳор бирояне баҳори дигар занат охи баҳор се баҳор шуд охи манам бифаҳм охи тоқа шаво метарсум сиёҳи лақату мекунам бало дамезанак. Бачо, ами шумо дар таркибтон чӣ дорем? Ангур дорам, қанд дорам, қанд. Ина худи Россия задем, Англия кор умдем, да ҳамин ҷурам хобая нигаҳ кунед. Шукрулло. Биё мо хобрем, ба ин ҳамкор нестем. Бачаҳо да савол метем, короче ба сарш мекунем. Бачаҳо я савол шумода. Рост мегам вақте саротона кал мекуна, хушруги қайтам қари мекуна. Ҳамин саволи ма да ответ медода. Корча зада гирифти, ақаллан духтур набурдӣ, мара терпилла гуфти, аҷои ҳодиса. Дору барои простатит, мардонагиро ба қувват кардан, фоизи маниро зиёд кардан ва инчунин шахсоне ки гардиши хунашон безеб аст, метавонад гардиши хунро хуб кунад, ҳамядро низ нағз мекунад ва ҳамчунин шахсоне ки пойҳояшон раг мекашад, ба онҳо фоида дорад ва муҳлати ҳамхобагиро низ дароз мекунад. Кадоме агар заказ кардани бошад, дар комментария М плюс нависед, худи ҳозир мо ба шумо рақамҳои телефони худро равон мекунем. Дар качестваш ва оригинал буданаш кафолат дода мешавад. Акай Сади, як чӣ пурсам? Ин беҳтарин рӯзои зиндагита ту дар киҷо гузарондагӣ? Беҳтарин рӯзои зиндагӣ ман дар Дубай, Бурҷи Халифта. Э ҳа, ту кай Дубай рафтагӣ? Не, ман Дубай нарафтам. 10 рӯза зан ва хонаи отчаш роӣ кардам, худам дар хона тоқа ранге ки дар Дубай будам. Меҳровару меҳрбахшу меҳромӯзе, шаҳномаи хуршеди ҷаҳонафрӯзе, ҳар қӯла ки сар кашад бар он дар падарат лаълат. Ози айҷа мерем уҷа фаҳмидӣ? Чо кадӣ амакӣ? Сумота гум кадӣ? Хавотир нака бача? Хиёл кардам носа гум кардам. Рафтем. Боти нозанинам, бале, боти нозанинам, май меҳрабон. Але али нашкани дарвозара. Кани ҷана? Ҷана бастагиан. Ча бастагиан барои чӣ дар ҷо? Рамазонда шайтонора мебастиан, дин омадан аз хона бурданаш. Тара набурдан. Ха номам безебай ба худо нахо, ҳами отай ман мембирӣ бугу мара я номи хушрӯ бимонӣ, я номи исломӣ, я Муҳаммад бимонӣ, я Исмоил бимонӣ, я не Исмоил, хай Муҳаммад бимонӣ ё ки вай бимонӣ, ягон номи мусулмон, Фаррух. Афти номи мара бине ба худо. Нахо мара ҳамтари ном бимонӣ тоба. Фирӯз Фаррух, номи отам Фирӯз, номи бачаш. Вый, номи отама гуфтум ахи. Дӯстон, дар YouTube бисёр чизҳо мумкин нест. Жёсткий приколҳо, хайп ва он чизе ки блок мекунанд, ман дар Телеграм мегузорам. Ссылка дар описания. Даромада обуна шавед. غالب. اصلا بزن. Наконец-то манам зан гирифтам. Ид меҷимонам, меҷимонам. Ҳамсифа нигоҳ кунед. Момуҷон биё, қути манам рақс кун, момуҷон биё. Е, чӣ ба хирсанд нашам? И қадар дар Инстаграм арӯсум шод мефиридум. Конечно, нагирифтум. Палом насо, ходоком насо. Е, тотем биё рақс кунем. Ку биё ҷа ҳамсифа ки крисам. Ағера дурун бадран сохтаси бо рақс кардеси. Мембари тутам зан бигир охи. Бира арӯс та бигир. Ина ба худо қасам. Мешини, намегузи, мерини сразу. Столица Таджикистана. Азербайджан. Мадинаи оқи падар гӯш кунад, оқи падари Мадинаи оқи падари ғармӣ гӯш кунад. Мешод караван аби, рӯшаби ҳама сексуални. Чашмаи. Дидам ки ҳале мурдаги духтара ҳатто дидам ки дар дунё қабр медура, зинда мешавад, мебурад, қабр кана кана мебурад. Накшо ди бегӯй, дакшо. Дар турк Дил дар болои Мерседес на ҷав хӯрад, на ганд. Ин роҳи дароз рафтанаш осон аст, масти дидори дӯсти қадрдон. Эй, саримай! Чери на, ту чӣ гуфтанӣ? Бар ҷавоно. Чӣ? Чери на, бехамонеш тамом. Бес, бес, бес. Чхелай? Созай? Маъқул чӣ? 100% ама.